додситони минтақаи Кулоб гуфт ки дар робита ба заҳролудшавӣ 9 узви 2 хонавода дар Кулоб Восе ва Фавти Умарали Давлатови 3 сола, муҳандиси корхонаи ҳасиби Орзу 2004 Табарали Шарифов боздошт шудааст. тафтиши аввалия собит кардааст ки ин афрод дар пайи истеъмоли ҳасиби дорӯи маводи заҳролудкунанда ба ҳалокат расидаанд. ҳодисаи заҳролудшавии 9 узви 2 хонавода дар минтақаи Кулоб 15 декабри соли гузашта ба вуқӯъ пайваст. ҳамаи ин афрод дар бемористон бистарӣ шуда, аммо як кӯдаки 3 солаи хонаводаи Давлатовҳо дар роҳ ба сӯи шифохона ҷон дод. хушвақт Машрабзода, додситони минтақаи Кулоб, рӯзи 23 январ гуфт нисбат ба корхонаи Орзу 2004 бо иттиҳоми истеҳсоли маводе ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест ва аз беэҳтиётӣ боиси ба марги инсон шуданд, парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Машрабзода дар идома гуфт ташхис муайян кард ки дар таркиби ҳасиб моддаҳои кимиёвии заҳролудкунанда вуҷуд доштааст. гуфт хушвақт Машрабзода. дар сурати исбот шудани гуноҳ ба Табарали Шарифов, муҳандиси корхонаи ҳасиби Орзу 2004 аз 3 то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. дар додситони шаҳри Кулоб дар пайи як тафтиш корхонаи ҳасиби Орзу 2004 мутаваққиф кардааст ва феълан дари корхона бастааст. масъулони корхонаи ҳасиби 2004 рӯзи 23 январ дар суҳбати кӯтоҳ ба Радиозодӣ гуфтанд ки кори онҳо хуб буд, вале нахостанд дар мавриди 2 ҳодисаи моҳи декабр тафсилот бидиҳанд. қазияи заҳролудшавӣ дар ҳолест ки мақомоти тоҷик аз ворид шудани маҳсулоти ғизоии пассифат аз хориҷи кишвар ҳам изҳори нигаронӣ мекунанд. моҳи декабри соли гузашта президент Эмомалӣ Раҳмон мақомотро барои роҳ додани гӯшти мурғи пассифат аз хориҷа сарзаниш кард. дар пайи интиқоди раисҷумҳур 3 мақоми баландпоя, раиси идораи Тоҷикстандард, муовини вазири тандурустӣ оид ба беҳдошт ва раёсати бойтории вазорати кишоварзӣ аз мақомҳои худ сабукдӯш шуданд.